салом дӯстон. Хуб, ин як дарси дигар аз дарси компютер. Мехоҳем дарс диҳем ба шумо. Хуб, барои чӣ хеле ки мо дар дарси қаблӣ гуфта будем, ки компютер масалан главни экранаш, ҳамин экранаш ба ду қисм ҷудо мешавад, яъне рабочий стол, ин рабочий стол ва инаш, агар мо зер ба вай чикнем. Хуб, ва ин қисмаш панел задача. Ҳамин қисмаш панел задача мегӯем. Хуб, барое ки шумо дар бинотар шавад бачаҳо, ман тарафи дасти роста клик мекунам аймуша мишкара ва параметр экранро медорам. камтар экранро ман калонтар мекунам, шумо метавонед накунед. Ман барои шумо фаҳмодан осонтар ва хуб шумо бибинед экранро, барои ман ратман инро ба 150 мемонам ва инҳоро мо дар дарсҳои баъдтар ба шумо мефаҳмонем. Хуб, вақте ки инро мо меҷиқем, барномаи компютер ба мо чӣ калонтар нишон медиҳад. Барномаҳо ва ҳамин экранро камтар калон мекунад, ба 150 мекунад. Хуб, дар инҷо панел задача чӣ кор гуфтем? Мо мекунем ки метавонем барномаҳоро, агар мо дар инҷо мисол барномаи этот компютер масалан, мо агар не Google Chrome масалан агар як бор ҷиқем, вай кушода намешавад, бояд 2 маротиба ҷиқем барои кушода шави Google Chrome, масалан як барномаи мо. Хуб, агар дар панел задача бошад, мо ба як клик кардан, яъне зер кардани мишка метавонем барномаро ҳуй кунем. Хуб, агар мисол бачаҳо ҳамин панел задачаи мо на танҳо дар поён, метавонад дар болои сар, дар бард, дар рост, дар қисми чап, ҳар куҷое ки хоҳем. Ва чӣ гуна инро мо анҷом медиҳем, айни ҳол бо ҳам мебинем. Хуб, бачаҳо дар ҳамин ҷо ба мишка тарафи росташро клик мекунем ва параметри панел задача. Параметри панел задача шояд ки дар шумо параметри холӣ навистагӣ бошад ё ин ки свойства навистагӣ бошад. Шояд баъзе Windows-да ин хел нависта шудааст. Хуб, дар ин зер мекунем, клик мекунем ва барои мо настройкаи панел задачаро кушода мекунад. Хуб бачаҳо, шояд ки дар шумо ин хел набошад, шояд дар шумо применит ва ок бошад. Хуб, камтар дигар хел, аммо навистаҷоташ ҳамин хел аст. Хуб, закрит панел задача ин барои мо муҳим нест. Автоматически скрывает панел задачи в режиме рабочего стола. Хуб, вақте ки мо инро меҷиқем бачаҳо, барои мо панел задача нобуд мешавад ва экран гӯем ки камтар ба мо калонтар нишон медиҳад. Ва агар мишкаро мо синни поён бурдем, вай худаш автоматически пайдо мешавад. Мо метавонем аз барномаҳо, ягон барномае ки мо ҳуй кардаем истифода кунем. Хуб, инро ҳам ки худатон тасмим мегиред ки ин хел бисад ё дигар хел. Хуб, ба ман ин форам нест ва дигар. Хуб, автоматически скрывает панел задача в режим планшет. Инам дар кор неста ва использовать маленькие кнопки панел задача. Ва метавонем ки мо ҳамин чизоро ки дидем, чӣ хел хурд шидан бачаҳо, мо метавонем аз айконҳо мегӯям меёра, яъне барномаҳое ки дар панел задача ҳастанд, яъне хурдакакшон кунем, ки ишам тасмими шумо худтон мехоҳед ҳар гунае ки бигзоред. Ва боз чӣ дорем мо дар инҷо? Чӣ гуна автоматически скрывает панел задача в режиме рабочего стола, используя маленький нет и показать рабочий стол при наведении указания на кнопку свернуть все окна. Короче, ва дальше показывает рабочий стол при наведении указателя на кнопку свернуть все окна в конце панел задача. Хуб, ин барои чи аст бачаҳо? Агар мо 10 та мисол на блокнот, агар аз як барнома мо масалан 10 та 15 та, яъне на танҳо як барнома, яъне мо чанд барнома кушодагӣ бошем ва мехоҳем ки сразу мо рабочий столи худро бинем. Хуб, бачаҳо, аз як барнома чӣ гуна мо чанд мартаба чанд та кушода кунем? Хуб, мо вақте дар болои меҷиқем ва пинҳош мекунем, агар ҷиқем ҳуҷ мекунад. Аммо мо мехоҳем ки аз як барнома 4-5 та кушем. Дар ин ҳолат shiftро мо меҷиқем, кнопкаи shiftро аз клавиатура меҷиқем, shift, ва дар болои ҳамин барнома як бори дигар зер мекунем. Мешавад як та дигар ба мо мекушояд. Хуб, агар shift ҷиқем бо як бори дигар, чӣ бо як та дигар ба мо мекушояд. Хуб, ҳамин хел. Хуб, чанд та ҳуй мешавад?
ва агар мо бисёр ҳуй кардем, масалан аз блокнот детага shift мечиқем, дар болоаш як мартаба зер мекунем, як таи дига блокнот барои мо кушода мешавад. хоб ҳамаи инро пинҳон карда камтар вақт мегирад ва мо метавонем ки инро ба як зер кардани хоб аз як маротиба мекушоем инҳоро, инаш ва инаш, ва ҳамаи инҳоро мо метавонем дар ин кунҷ, ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам. хоб дар ин ҷо бачаҳо як кнопка аст, як кнопка мебошад дар ҳамин кунҷ. шояд ки ба шумо бино набошад, аммо дар ҳамин кунҷ як кнопка ҳатман ҳаст бачаҳо. шумо дар анаму зер мекунед. дар ин ки зер кунед бачаҳо, ҳамаи барномаҳоро яке чӣ мекунад, нобуд мекунад. ҳозир як мартиба моира бояд ҳар чизи барномаи ма буд, видеокамера. хоб дар ин ҷо дар кунҷ якта кнопка, шояд ки он на он қадар намоён бошад, балки дар кунҷи истодага зер мекунем, ҳамаи барномаҳо худашон пинҳон мешаванд. яъне ман пинҳон мегӯям, яъне скриват мешаванд, ки ин забони русӣ қайси скриват пинҳон мешаванд. хоб ва як бор дига зер мекунем ва чӣ ба намоиш мегзорад ҳамаи барномаи маро ва интихоб мекунем аз ҳамон барномае ки кор карданем. ва ин ки ҳаст показывает рабочий стол при наведении указателя на кнопку, и анами аст бачаҳо, ки вақте мо масалан показывает рабочий стол при наведении ҳамира мегӯяд, ин ки мега мишка агар болош наомад худаш автоматически ва ёра пинҳон кард. ин мишка ма болош рафта, ман зер накардам ва ёра пинҳон кард. хоб инашро ки фаҳмидем. хоб мо чӣ хел гуфтем ки панел задачаро мо метавонем аз боло гузорем, аз бар гузаронем, аз тарафи рост, яъне аз тарафи чап, аз тарафи рост. хоб айни ҳол дар поён мебошад ва мо мехоҳем ки инро дар тарафи чап гузорем. хоб чап дар гузоштем. хоб бачаҳо тарафи чап, панел задачаи мо тарафи чап рафт ва поён холӣ шид. ё ин ки тарафи боло бачаҳо, хоб боло рафтан, барномаи мо ҳамаша боло, ва тарафи рост омадан ва ҳамон хел ки тарафи чап поён, ки ман айни ҳол дар боло мегзорам барои фаҳмондан. хоб ва дар ин қисм бачаҳо, хоб ман ба шумо фаҳмонам. хоб ин қисме ки ҳаст бачаҳо, қисми уведомления мегӯянд, яъне ки қисме ки ба мо сообщение меояд. масалан дар ин ҷо ягон хабарое ки аз почта меояд, ягон ҷои дигар, ва ин таърихи рӯз, забонҳо, забон, ва дар ин ҷо сетия, масалан пайвастшавӣ ба интернет ва ин заряти компютер мебошад, ва ин микрофоне ки айни ҳол ин запис шудааст ба хотири ҳамон микрофон акс шудааст. ва дар ин ҷо ин қисме аст ки масалан яхе барномаҳое ки дар компютери мо ва ё чун автоматически кор мекунанд, аммо дар ин ҷо ба намоиш намегзарад. масалан антивирус агар мо дар компютери худ насб кунем, антивирус худ ҳамеша кор мекунад дар компютер, аммо дар намоиш нест дар ин панел задачаи мо ки айни ҳол ҳамин хел барнома кушода шудааст. ва барои ҳамин дар ҳамин стрелкаи боло ва чӣ намоиш мегзарад ки барномаҳо в режими ҳамин компютер худаш кор карда истодаанд. хоб дар ин ҷо мо метавонем ба ягон интернет пайваст шавем агар дошта бошем. хоб забонҳо аст ки тағйири забонҳоро шояд дар дарсҳои дигар мо пешкаш кунем, ва дар ин ҷо садо аст чӣ қадар. хоб ин дигар қадар чизи мушкилӣ надорад. хоб чӣ боз мо метавонем дар ин ҷо ба шумо гӯем. хоб барномаҳоро мо гуфта будем дарсия ки метавонем бузург, хурд, ё ин ки агар хоҳем ки мисол блокнот масалан ин бачаҳо мо дар ҷои настройкамон ба байтмон нарасидаем, параметр бо панел задача медорем. хоб бачаҳо ин блокнот мо ду тави кушода шудага, аммо вақте ки масалан мишкаро ба болои ҳамон барнома мебарем, чанд таи кушодагӣ бошад, ба мо ва ёро кушода мекунад ки мо аз ҳамон истифода кунем. яъне агар мишкаро дар болои инҷиқем, аз инаш истифода мекунем. ё ин ки инҷа дута блокнот ҳаем, мисол кадом шуда зер кунем, ҳамонҳо барои мо фаъол мешаванд ва мо аз он истифода мекунем. хоб барои он ки агар ҳамаи инҳо дар ин ҷо ба намоиш бошад, мо қисмати группировать кнопки на панел задачи, масалан при перепланирование панел задачи мекунем, ҳамаи онҳоро яктаи ба худ мекушояд бачаҳо. фаҳмон, масалан ин ки зиёд ҳаст.
خب این که زیاد که هست برای ما بعدا چی می شود اگر از دنیا کنه بچه ها. من همه اینا رو محکم میکنم. خب و همین کامپیوتر شدن میگیرم. شیفت تا گفتم میچخیم یه بار دبلاش یک تا بوشید، با یه بار دیگه یک تا دیگه بوشید، با یه بار دیگه تا بوشید، با یه بار دیگه تا بوشید. خب باز یه بار دیگه دیدین بچه ها زیاد کشید و اخیرش اتوماتیکی یعنی به مثل پیشتر انجام محکمشون میکنم. خب برای ما لازم نیستن یا محکمشون میکنیم. من برای نمایش دادن یعنی که منظور از این نمایش دادن در چی بود که همین میتونید که برنامه ها رو هر یک کدامش عدل نی اگر سه تا از یک برنامه کشیم و در یک جا به نمایش باشه که از هر کدامش توانیم استفاده کنیم. مثال و این کدش خیلی چی یک وقت نمیکنه و всегда скрывать. همیشه ماده удобнее که خیلی استفاده کنید شما هر خیلی که توانید استفاده کنید هر خیلی که به شما معقول باشد. و شاید که این کنопка در پایان معلوم نباشد به خاطری که این یک ایکونی از ویدیو ردکتر من است که پلاکی است. من به پولش استفاده میکنم این حال کمی مشکلی تکنیکی است. خب کنопкایی که ما گفتیم بچه‌ها برای همه اینها رو محکم کردن همین باشد. حاضر با شما میگویم نه اینجا نمیشه اینم که اینجا یه تا کنопка میجقیمش چی همه چی را وای میکند میجقه همه چی را پنهان و نمایان میکند. خب این بود درس امروزه بچه‌ها و پنل زده چرا خب فهمیدیم بچه‌ها با فکر خیلی شکی باختم با کانتر کار میکنیم قطعیش و هم میفهمیم که چه خیلی کار میکنه حتما. خب من پایان بردمش و این درس تمام. حتما پس کنید در کانال و درس ها را کم کم خودتان مشق کنید اگر نوآموز باشید تا درس های دیگر سربلند موفق باشید.